ҳукумати мамлакат бо дар назар дошти саҳми бисёр арзишманди сокинони шаҳри Кулоб дар рушди кишвар, ҳифзи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва махсусан барқарорсозии ҳокимияти канисонӣ ба ҳалли мушкилоту масъалаҳои иҷтимоии онҳо ҳамеша эътибори аввалин дараҷа медиҳад. боиси қаноатмандист ки мардуми шарифи шаҳри Кулоб дар баробари корҳои барқарорсозии иншооти бар асари офати табиӣ зарар дида дар қатори тамоми сокинони мамлакат ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободонии бунёдкориро вусъат бахшида истодаанд. то ба имрӯз даҳҳо иншооти иҷтимоии иқтисодӣ ки натиҷаи заҳмати сокинони ватандӯсти ин шаҳри бостонӣ мебошанд ба истифода супорида шуд. ба ҳолати 1 июни соли ҷорӣ аз 873 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ пешбинӣ гардида 800 иншоот сохта ба истифода супорида шудааст ки 92% нақшаро ташкил медиҳад. бовар дорам ки дар муҳлати то ҷашн боқӣ монда роҳбарону масъулон, ташкилоту муассисаҳо, соҳибкорон ва ҳар як сокини шаҳр корҳои бунёдкорию ободониро вусъат бахшида ҳамаи иншооти ба нақша гирифта шударо бо сифати баланд ба истифода месупоранд.